ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Барои шумои имрӯз 5 сар гӯсалаҳои агнана пешниҳод мекунем. Подписчикони аз шумо дастгирӣ якта лайк монтон, канали мо подписат кунтон. Ёро дӯстотон агар молхар боштагар ё видеолика обязательно видеолика поделиться кардамонтон аз шумо миннатдор мешавем. Навори имрӯзаи мо якум моли мо як сар буқачаи чорнопиёстари якум моли мо буқачаи тоза пародаи чорнопиёстари фермагӣ дӯстони азиз. Синни солаш 70 рӯза буқача. хурдан саломатӣ зур ягон хел камбудиш нест. касоне ки мана барои оянда мол мекунанд гуфтаги одамон бошагар марҳамат молои ширдортон бошагар хуш карда калом кардан мешавад. Дапандетини худаш авқотан мехӯрад. Нархаш 10500 сомонӣ боз камтуни муомила дорад. дуюм моли мо пародаи гибрид аст. Дӯстони буқачаи гибрид шудагӣ буқача. хурдан саломатӣ зур ягон хел камбудиш нест. این بقچه ماه سینی سالش 6 ماه دوستان است. قد بالانی مولی فسانه پشتوش هم واسه مولی صحرا دوستان است. خوردن سلامتش همه طرفش بهترین. نرخ و نمو نسبت به یکم سال پستر دوستان است. نرخ و نموش 10200 سومانی باز کمتون معامله دارد. من صحرا و مول میخریدگو باشه مرحمت خرید رو کنم. نرخش هم ارزان تر کرده مانداسی من اسپیت کرده که آدم خرد. مو стойкадори фасонаи дӯстон азиз марҳамат 10500 ба ки харидор бошагар моли дуюма харидор кунад. инак сеюм моли мо бо якта дигар буқачаи карпатки швед гибрид шудагӣ буқача дӯстон азиз. хурдан саломатӣ зур ягон хел камбудиш нест. ин буқача моям дӯстон азиз синни солаш бошад 3 моҳа буқача. масалаи нарху навош ина 9500 сомонӣ боз каматун муомила дорад. инчунин масъалаи дастафкаш боштагар бе ягон мушкилӣ. агар ҳамин буқача маъқул шавад агар маъқул боштагар харидор кунтон 9500 ба муомила дорад. дастафкаам камакак хай территорияи хуҷанд дастафкаш бепул аст. ҳама вақт дар видео мо мегӯем агар территорияи хуҷанд бошад бепул дастафка мекунад. подписчикони азиз номери 4 бошад. якта дигар ғуножинчаи тоза пародаи чорнопиёстари синни солаш бошад 50 рӯза дӯстон аст. хурдан саломатӣ зур ягон хел камбудиш нест. мана оянда мол мекунам гуфтаги одам бошагар мана ягонта мол ба хуш карда калон кунтонам мешавад. худаш самостоятельно кам кам авқотам мехӯрад дӯстон азиз. масалаи нарху навош 7700 сомонӣ боз камтун муомила дорад. бо дастафкаам камакак ташкил мекунад. фақат территорияи хуҷанд ташкил мекунад дӯстон азиз. аз дигар тарафҳо аз гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мо мебинад дӯстон азиз. марҳамат номери 4 маъқул боштагар занг занедтон ғуножинчаи харидор кунтон. тоза пародаи чорнопиёстари 50 рӯза ғуножинча дӯстон азиз. беҳтарин ғуножин аст барои оянда агар мол мекунам гуфтаги одам бошагар харидор кунад. охирон моли мо бо якта дигар ғуножини чиста пародаи сементал ки швед гибрид шудагӣ лекин сементал бисёртар монда ка 90% сементал дӯстон аст. хурдан саломатӣ зур ягон хел камбудиш нест. синни солаш бошад 3 моҳа дӯстон азиз. нарху навош 7700 сомонӣ боз муомила дорад. плюс масъалаи дастафкаш инам территорияи хуҷанд ройгон ташкил карда мешавад. харидор бошагар марҳамат занг зада харидор кунтон.